расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук байни нуҳум рақами рейтинг Брайан Митчелл бо рекорди 15-0 ва 14-ум рақами рейтинг Илия Топурия бо рекорди 12-0 рӯзи 6 ноябр дар турнири UFC Fight Night. бояд гуфт ки аз аввал рақиби Брайан Митчелл Мавсар Евлоев мешуд, аммо Мавсар осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа гап занед. ҷангвари бевақти UFC уқоби тоҷикӣ Нурулло Алиев ба шикор баромадан мехоҳад ва ӯ ба президенти UFC Дана Вайт ва матчмекери UFC Шон Шелби муроҷиат карда навишт: эй UFC, ман тайёрам ки боз ягон каси дигарро моҳи декабр ё январ шиканам. Дана Вайт, Шон Шелби, навиштааст Алиев. ва дӯстон, ин рафтори Нурулло Алиев барои пешравии худ ва барои бардоштани рейтингаш хуб аст ва ҳамчунин фаромӯш намекунед ки Нурулло ин чизро, яъне дар UFC баромад карданро орзу мекард ва дер боз буд ки интизор буд. барои ҳамин уқоб гурусна мондааст ва ба шикор баромадан мехоҳад. акнун интизор мешавем ки UFC дар ин суханҳои Нурулло чӣ гуна реаксия медиҳанд ва киро ба ин уқоби гуруснаи кӯҳӣ медиҳанд. айни замон худи Нурулло Алиев дар Тоҷикистон қарор дорад ва чанд рӯз пеш худи Нурулло гуфта буд ки мобайнҳои моҳи октябр ба Амрико сафар мекунад ва тамринҳои худро оғоз карда барои муҳориба моҳои декабр ё январ тайёр мешавад. аммо боша ба Нурулло Алиев муваффақият орзумандем. дӯстон, шумо баромади уқоби тоҷикиро интизор ҳастен ё не? фикротона дар комментария нависен. менеҷери Ислам Махачев Али Абдулазиз гуфт ки онҳо нисбати Чарлз Оливера чӣ фикр доранд. мо Бразилияро дӯст медорем, Ҳабиб низ Бразилияро дӯст медорад. мо бо Оливера муносибати хуб дорем. умуман ӯ инсони хуб аст, аммо ҳозир вақте ки ӯ рақиби мост, мо душманем. Махачев душмани ӯст, аммо бояд рақибро эҳтиром кард, набояд ки номуси худро аз даст диҳӣ. байни мо ягон бадбинӣ нест. чӣ гунае ки муҳориба ба анҷом нараса, мо бо якдигар даст дода якдигарро табрик мекунем. ин чиз аниқ аст. Чарлз Оливера одами паст ба монанди Конор Макгрегор нест, гуфтааст Абдулазиз. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки ҳар як варзишгар бояд чунин рафтор кунад ва рақиби худро эҳтиром кунад. ана дар вақти муҳориба боша кори аз дасташ меомадагиро кунад. масалан, мураббии Чарлз Оливера Диего Лима боварӣ дорад ки шогирдаш Ислам Махачевро дар якум ё дуюм раунд ба нокаут равон мекунад. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес албатта ки ба ғалабаи шогирди худ боварӣ дорад ва ӯро таъриф мекунад ва ман низ ҳамин корро мекунам. чӣ гунае ки ӯ ба Ислам Махачев боварӣ дорад ки Чарлз Оливераро шикаст дода метавонад, ман ҳам ҳамин гуна ба ғалабаи Чарлз Оливера боварӣ дорам. боварӣ дорам ки Чарлз Оливера Ислам Махачевро дар якум ё ин ки дар дуюм раунд ба нокаут равон мекунад. агар ки мураббӣ ба шогирди худ бовар накунад, пас ки дигар бовар мекунад, гуфтааст Диего Лима. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера аллакай рӯзи 22 октябр дар турнири UFC 280 дар Абу-Даби баргузор мегардад. дӯстон, шумо муҳориба ва пресс-конференсияи онҳоро интизор ҳастен? шахсан худи ман ҳам муҳориба ва ҳам пресс-конференсияи онҳоро интизорам. шумо боша фикротона дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.